Но нам нужно подняться и снова пойти в бой, ведь до тех пор, пока мы не победим... озмоиши намунаҳо аз ҷисми Алексей Навалний ки бо дархости шифохонаи Шаритеи Берлин дар озмоишгоҳи артиши Олмон доир шуд, собит кардааст ки ин сиёсатмадори мухолифи ҳукумати Русия заҳролуд шудааст. рӯзи чоршанбе канцлери Олмон Ангела Меркел дар ин бора изҳорот дод. ӯ гуфт: алексей Навалний қурбонии ҳамла тавассути моддаи фалаҷкунандаи асаб аз гурӯҳи навичок шудааст. дар натиҷаи озмоиш мавҷудияти ин заҳр собит шуд. ҳамин тавр возеҳ аст ки Навалний қурбонии ҷиноят мебошад. меркел дар ҷаласае бо иштироки вазирони молия, мудофиа, адлия ва умури хориҷиву дохилии Олмон иқдомҳои баъдии ҳукумати ин кишварро баррасӣ кардааст. ҷониби Олмон ҳамларо қотиона маҳкум карда, аз Русия тавзеҳоти оҷил талаб дорад. вазорати умури хориҷии Олмон ба сафири Русия натиҷаҳои озмоишро хоҳад расонд. берлин ҳампаймонҳояш дар иттиҳоди Аврупо ва паймони НАТО-ро ҳам дар ин бора огаҳ намуда, аксулъамали муштаракро арзёбӣ хоҳад кард. вазири умури хориҷии Олмон Ҳайко Маас мегӯяд, ин аксулъамал ба ҷавоби Русия марбут хоҳад буд. акнун мо медонем ки ин ҳамла бо истифода аз моддаи фалаҷкунандаи асаб буд. зарур аст ки дар Русия масъулони ҳамла муайян ва ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Навалний 20 август аснои парвоз аз Томск ба Москав худро бадҳис кард. ӯ дар минтақаи Сибир филме бо номи таҳқиқотро навор мегирифт. ҳавопаймо дар шаҳри Омск нишасти изтирорӣ намуд ва Навалнийро ба шифохонаи маҳаллӣ интиқол доданд. баъд хабарҳо дар бораи заҳролудшавии эҳтимолии ӯ интишор гаштанд ва дӯстону ҳампаймонҳо муваффақ шуданд ки Навалнийро ба Олмон интиқол диҳанд. тамоми ин муддат ӯ дар ҳолати беҳушӣ мебошад. то ҳол мақомоти Русия парвандаи ҷиноӣ боз накардаанд ва исрор меварзанд ки барои ин амал исбот лозим аст.